همه خیلی حالتایی که میشود همین کسلی شما هر خیلی عرصو پیش عرصو رفتید در مابین 2 هفته همین اینفکسیون میبرد نبرد بعد 2 هفته شما باید رفته آنالیز بسپرید همین خیلی نکنید هر خیلی عرصو رفتید می اون یعقوب تبابتش طوری کردن در کره که پیشید در نزد دکتر در نزد همین دکتری که همین چیزا میفهمد. Assalomu alaykum bindandagon muhtaram. Bashon diplomirованный врач-уролог-андролог, хирург-уролог, врач ультразвуковой диагностики Кинҷон Юлдашев. Бинандагон муҳтарам, мо у дафъа дар видеоҳо гуфтем ки дар бораи ки инфексияҳое ки вақти ҳамхобагида мегузарад чӣ хел мешавад ва асораташ чӣ хеле ва гуфтам ки аз таҷрибаи худам чизе ки дар таҷрибаи ман бисёр ҳолатҳо мешавад ҳам хеле асораташ мешавад дар бораи ҳамин шумо нақл карда метавонам гуфтаги будам ва ҳамин ба мувофиқи ҳамин ваъда ман дар бораи як клиник ситуация яъне клиническая ситуация шумо яъне дар чизе ки дар таҷрибаам мегузарад ҳам дар бораи ҳамин таърих гуфтанӣ ҳастам. Бинандагон муҳтарам, як бемор муроҷиат кард ва ӯ бемор мегӯяд ки вақте ҳамин хоб карданишда ё ки набошад дигар вақтода ҳамин шикамаш дар мекунад вақти пешобда сӯхта мекунад аёҷа гуной мебояд ва тухмош дар мекунад ва ӯра мо ки аниқ кардем ва бемор 23 сола буд. ҳамон 23 сола беморда касали гонорея ва гонорея вақтиша табобат накардаги ва пеши ҳар хел арӯсу рафтаги ҳамхобагӣ кардаги без резинка ва даже резинка қатъиян ин чиз мегузарад ин 100% гарантия нест ва защита намекунад ва хулоса гузаштаги инфексия ва инфексия гузашта ҳамин беморда ҳар хел проблема овардаги яъне касали уже на фақат рӯз ҳамин дар роҳи пешоб простата ба гузаштаги остри простатит и орхипедидимит яъне остри тухм дар ҳамин моя кошта касали мазмун яъне мегӯянд ки остри ҳамин холат ба овардаги яъне касал беморда уже температура шикамаш мумкин камтар гузаштаги ва албатта ҳамон бемор чанд рӯз пеш яъне чанд ҳафта пеши ҳар хел арӯсу рафтаги баъди ҳавай изокаша шарм доштаги акош қати зиндагӣ мекардааст дар Москва ва нагуфтаги чӣ кара ки ҳамин хел рафтам ки ҳақорат накуна ҷанг накуна ва ҳамин касали ҳамин хеле асорат додаги ва албатта ӯра мо там аниқ кардем диагностика кардем ҳама анализҳоро гирифтем ва чанд рӯз хоб кард ва табобат кардем яъне ҳамин хеле ҳолатҳое ки мешавад ҳамин касали шумо ҳар хел арӯсу пеши арӯсу рафтед дар мобайни 2 ҳафта ҳамин инфексия мебурад набуромад баъди 2 ҳафта шумо бояд рафта анализ биспоред. аввалан ҳамин инфексия ба нагузаштан гӯед пешгирӣ кунед пеши ҳар хел арӯсо наравед ки ҳамин хеле проблемае ки остри нешава 95% ҳолатҳода ҳамин хеле агар тухм ба ҳамин ин чиз гузаштагӣ бошад уҷада семенный канал чиз мегӯяд яъне тухмда худашам пайдо шудаги нутфаҳоро рӯғша маҳкам мекунад ё ки нутфаҳоро нол мекунад яъне онам безурриётӣ бенаслӣ мешавад одаме ки аз аввал солим буд метавонист там ба изни Аллоҳ ҳамин фарзанд карда лекин ҳамин безурриётӣ мешавад. Як одамое ки ҳастанд структура уретра ҳамин аз гонорея мешавад роҳи пешо маҳкам мешавад ва ҳамин хеле накунед ҳар хел арӯсу рафтед ми ӯра якуб табобатиша туғрӣ кардан дар кора ки пеши дар назди доктор дар назди ҳамин докторе ки ҳамин чиза мефаҳмад барое ки ҳастай ҳамин хеле беморо дар аптека ба занг мезанад як ҷураш аптекада кор мекунад ё ки набошад ҷураш пеши арӯсу рафтаги трихапол хӯрдаги ҳар хел метрагин петрагин ҳамин чизое ки мекунад ва ин ёрдам наметиҳад табобат намешавад ва ин асоратиша мегирад уже асората баъд обратно яъне вая яъне нест карда намешавад асорат шуд все уже асорат метиҳад баъди авай чӣ мешавад безурриётӣ мешавад простатит мешавад узи мардум баъд намехезад яъне хезсаам сахт эректин дисфунксия ҳамин чизо мебиёрад. барои ҳамин бинандагони муҳтарам агар ҳамин хеле холат шуд вақтишда муроҷиат кардан дар кора ва табобат кардан дар кора. Агар шумо просто мо нагуфтани ҳастем ки ин шуморо тарсонда пеши мо биёед агар шумода ҳамин хеле проблема бошад мо хурсанд мешем пеши мо биёед ҳеҷ проблема нест ихлос карда лекин агар ҳамин хел момоши пеши мо омада натонистед албатта ӯра пеши дар назди доктор дигар доктор ҳамин чизе ки мефаҳмад табобат кардан дар кор аст. Бинандагони муҳтарам ҳамин видеоҳоро дигар вақте обязательно поделиться кунед лайк монед комментария нависед ва бисёр агар комментария нависед лайк монед ман дигар ки бо касале ки ҳастай дар чишм проблема ҳастай чишма даже гузаштаи дар бораи ҳамин ба шумо нақл карда метиҳам. Саломат бошед.